салом дӯстон, ба хотири ҷоми ҷаҳон футболи даставиам бо режими фурсаш баргузор мешавад. Имшаб дар чемпионатҳои Испания ва Англия бозиҳои миёнаи ҳафта доир гаштанд. Дар Олмон бошад рақобатҳои ҷоми ин кишвар баргузор шуданд. Дар ҳамаи кишварҳо бозиҳои хубу пуршиддат ба чашм расида буданд. Метавонем ба муҳимтарини онҳо таваҷҷӯҳ кунем. Аз ин пас ба шаҳри бозиҳои футбол вақти бештар ҷудо мекунем, агар шумо зид набошед албатта, чунки ҳоло хабарҳои трансферӣ бошад ҳам вақташ нест. Пас таваҷҷӯҳ мекунем ба бозиҳои футбол. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 соҳиби 1200 сомонӣ бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. метавонем аз рақобатҳои Англия оғоз кунем. Дар даври 12-уми Премер-лигаи Англия бозии марказӣ бояд рақобати дастаҳои Арсенал ва Манчестер Сити мешуд, аммо ин бозӣ ба вақти дигар гузаронида шуд. Сабаб он аст ки Арсенал имрӯз бозии мафуфмонанди даври дуюми гурӯҳиро дар Лигаи Аврупо бояд бо дастаи ПСВ баргузор кунад. Аз ин рӯ ба таври автоматӣ бозии марказӣ рақобати дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем гардид. Бозӣ ҳамон тавр ки интизор мерафт аз оғоз бо ҳуҷумҳои Манчестер Юнайтед ҷараён дошт. Тоттенхем дар хатти дифоъ нишаста аз контрҳуҷумҳо истифода мекард, вале онҳо ҳам хеле каму торик буданд. Ҳарчанд нимаи якум бе гол ба анҷом расида бошад, манчестериҳо арзандаи як гол буданд. Ин голро онҳо дар оғози қисми дуввум бо шарофати Фред заданд. ҳамлаҳои МЮ бештар мешуданд ва яке аз чунин ҳуҷумҳо бо голи задаи Бруно Фернандеш ба анҷом расид. ин бозингар дар рақобати мазкур формаи қаблии худро ба хотир овард. метавон гуфт ки ҳамин рақобат бозии беҳтарини МЮ зери роҳбарии Тенхак буд. Антонио Конте баъд аз чунин бозӣ бояд ба дарвозабон Ого Лорис шоколад туҳфа карда бозингарони дигари дастаро якмуштӣ бизанад. онҳо хеле заиф буданд. акнун Манчестер Юнайтед омода аст ки дар даври навбатӣ бо Челси барои зинаи чорум мубориза барад. Ливерпул дар даври мазкур бо Вестхэм рақобат кард. Ягона голи вохӯриро Дарвин Нюнес ба сама расон. Мерсиядиҳо дар ду бозӣ пайопай бо ҳисоби минималӣ ғолиб мешаванд. Чунон менамоянд ки дастаи клуб ба рӯи ғалабаҳо баргашт. Челси дар сафар бо Брентфорд рақобат карда бозингарони он барои задани гол аз пӯсташон баромаданд, аммо бозӣ бо ҳисоби 0-0 поён ёфт. Ньюкасл бо ягона голи Мигел Алмирон бар Эвертон дастболо шуд. кори Лемпард боз мушкилтар мешавад. Аз бозиҳои Испания пештар аз ҳама ба рақобати Реал Мадрид ва Элче таваҷҷӯҳ хоҳем кард. Мадридиҳо дар сафар бозӣ мекарданд. мо хуб медонем ки Реал дар баъзе ҳолатҳо метавонад ба худ иҷозаи ором шуданро диҳад, аммо дар ин бозӣ мадридиҳо умуман ба Элче имконият надоданд. дар нимаи якум Реал 3 бор ба дарвозаи рақиб гол зад, аммо танҳо як голи шогирдони Анчелоти ҳисоб карда шуд. муаллифи ин гол Федерико Валверде шуд. ду голи дигарро ВАР нораво шумурд. аммо дар нимаи дуюм Карим Бензема ва Марко Асенсио ду голи тозаро ба сама расонда Реал бо ҳисоби 3-0 дастаи охирини ҷадвали Ла Лигаро шикаст дод. натиҷаи то андоза ғайриинтизори даври даҳуми чемпионати Испанияро метавон ғалабаи калони дастаи Валидолид бар Селта бо ҳисоби 4-1 гуфт. ҳамчунин дар ин давр Реал Сосидад ғалабаи навбатии худро соҳиб гашт. ин даста ғалабаи ҳаштуми поюпаи худро ба даст овард. дар Олмон бозиҳои раунди дуюми ҷоми Германия доир гаштанд. аз ҳамаи рақобатҳо ба натиҷаи дастаҳои асосии Олмон таваҷҷӯҳ мекунем. Бавария бар муқобили Аусбург бозӣ карда бо ҳисоби 5-2 ғолиб шуд. дубли Шупо-Мотинг ва голҳои Йозеф Кимих ва Алфонсо Девис ва Ҷамал Мусиала ҳисобро чунин калон карданд. рақиби Боруссия Дормунд дастаи Ганновер буд. як автогол ва пеналтии Беллингем ғалабаи дормундиёро бо ҳисоби 2-0 таъмин карданд. Хвича Кварацхелия яке аз он бозингароне ҳаст ки воқеан ҳам номашро оҳиста-оҳиста вирди забонҳо карда истодааст. Бозингари Гурҷитабор дар дастаҳои кишвари Русия сараввал худро хеле олӣ нишон доду, пас он бошад дар натиҷаи ҳодисаҳо дар саҳнаи сиёсӣ аз Русия ба ватанаш баргашт. андаки гузашта дастаи номдори Наполи аз кишвари Италия ин футболбозро ба сафи худ ҷалб кард. аслан аз кишварҳои пасошӯравӣ ва аз мамлакатҳои Қавқоз ба чемпионатҳои топи аврупоӣ вақтҳои охир бозингарони зиёд мераванд, вале гапи сари он аст ки қисми бештари онҳо мавқеи худро дар ҳаят пайдо намекунанд. мисол мегирем бозингарони русро Намиранчук ва Наккакорин дар Италия муваффақ нашуданд. Головин дар Монако кораш андаке беҳтар ҳам бошад, вале ин ҳам кофӣ нест. Хвича Кварацхелия бошад аз рӯзҳои аввали дар сафи Наполи бозӣ карданаш худро озод эҳсос мекард ва ба ин тарафу он тараф пасҳои беҳтарин анҷом медод. ҳамагон мегуфтанд ки хай ин серия А аст. Хвича дар Лигаи Қаҳрамонҳо муваффақ намешавад.
و اما بازیگر گرجی در بونوسترین مسابقه باشگاهی هم به‌ملال و آزاد بازی کرد. همه این بی نظارت و توجه نماند. از انگلیس دستای اساسی چمپیونات منچستر سیتی و لیورپول در تلاش جلب این بازیگر میشوند. گفته میشد که حتی لیورپول از نقطه نظر بازی با این فوتبالباز بیشتر نیاز دارد. اما خوسپ گواردیولا هم خواستار آوردن بازیگری با مهارت به شهر منچستر شده است. ناپولی در نوبت خود میخواهد که قرارداد خویچ را بهتر کرده با این رو توجه دستای دیگر رو با او کمتر نماید. در موسم جاری خویچ کواراtsخیلیا در 14 بازی در همه مسابقات شرکت ورزیده 7 گل زده است و همچنین 6 پرتافت گلبخش هم به نامش مهر زده است. کریستوفر نکونکو замоне дар структураи ПСЖ қарор дошт. Шояд ба ояндаи неку дурахшони ӯ дар шаҳри Париж бовар надоштанд. Аз ин лиҳоз соли 2019 бозигари фаронсавӣ бо нархи 13 миллион евро ба дастаи Лейпцинги кишвари Олмон фурӯхта шуд. Акнун аз бозии Нкунку дилхо тарафдори футбол ангушти ҳайрат мегазад. Алахсус дар шаҳри Париж хиҷолатзадаанд ки чӣ гуна онҳо бозигари бо маҳораттаринро аз даст доданд. Барои ҷуброни ин иштибоҳ дастаи кишвари Фаронса мехоҳад ҳамлагари бо маҳоратро боз ба сафи худ баргардонад. Агар Месси ва Мбаппе сафи дастаи шаҳри Парижро тарк намоянд, пас шайхони араб бо қопчаҳои пул ба тарафи Лейпциг сафар хоҳанд кард. Корғони онҳо бояд пеш аз Челси ба Лейпциг расад ва аммо чунон ба назар мерасад ки дар ин масъала на ҳамаи чиз осон аст, чунки гап-гапе ҳаст ки гӯё дастаи Челси аллакай ҳамаи корҳоро бо Нкунку тах кардааст. мишмишҳои ба гӯш мерасанд ки амлагари фаронсавӣ аллакай дар дастаи Челси муоинаи тиббии пешакӣ гузаштааст ва лондониҳо тавонпули Нкункуро пардохт карда ӯро ба Премер-лигаи Англия меоранд. Гап сари маблағи 60 миллион евро ҷамъи бонусҳо меравад. Бояд донист ки пеш аз оғози мавсими кунунӣ Нкунку бо дастаи Лейпциг шартномаи нав ба имзо расонд. Ин қарордод бо эҳтимоли зиёд барои он баста шуд ки дастаи Лейпциг аз фурӯхтани амлагари фаронсавӣ пули бештар кор кунад. Футболбози 24-сола дар сафи Лейпциг дар мавсими ҷорӣ 16 бозӣ гузаронда 10 гол ва 1 ассист дорад. ба ҳамин тамом бори дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.